салом алайкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Номи ман Қурбон Али. Бародаро азиз, имрӯз 26/11 2024 мардум мушкилиёро гап зане баҷо накунед. Ягон тута агар ай касе ягон сум дода бошанд ки барои таъриф кардан гап зане ки бидона мардум чӣ хела чӣ ай мушкилӣ омаден, чӣ хел фреб кардан, чӣ гап хабар шид. Хоб ҳама тайёр. Барои багажо ки суми зиёди дод? Ягон кас суми зиёди надод. Барои документо 5000 шофир ҷамъ кардестай, списка кардестай. Кадмое ки бе документен барои то граница Россияра нафарое ки бе регистратсияен, бе патентен, работа хат кашидаген а як моҳ гузаштагиай Қурбонали намегира, ира касои Тоҷикистон ира ҷамъ намекуна. Фақат шофир дадодесен. Ҳамин аст? Фақат шофир худаш ҷамъ кардестай, списка кардестай. Ҳамин буд? бачаҳое ки печатҳои фаршивӣ дорен ҳамин 5000 додагитонда шофир ҷавоб наметиҳад. Яъне дар Қазоқистон таможни контролш худаш, яъне паспортотона проверка мекунад. Вақти печат задан, яъне мебина печат фаршивӣ боша. Сари ҳар як печат баъзе видеоҳое дабуд ки сёмка кардан, роӣ кардан, гуфт ки 2000 додем а як печат. Як хеле одам ки 12 печат дорум 6000 ма гирифтан. ҳамин хел видео омад, манда ман тамошо кардам, ҳамун чизе ки ҳаст мегум ту. Нафарое ки возвращение народи намегирен, айни ҳол пеш мешид роӣ карда, пеш 3000 буд. Мисол бе документо мерафтан. Бози ай сабаби ки шаҳрвандои Тоҷикистона бениҳоят зиёд ғам додесанд, ай ҳамин сабаб 5000 ҷамъ кардесай шофир ки то ки раҳда проблема нашава, автобуса набаранд аделда 2-3 сутка барои нелегал будан маҳкам накунанд. Автобус пересадка ҳама в курси аст. Ҳама медонад ки в курси. Ане пересадка қати аиҷа мерава Регар, ай Регар спринтеро мегиранд мебарандтон Душанбе. Ҳама в курси аст. То ки ягон каса дар телефон фреб кардан гуфтан пересадка нест, приямоя омаде сум доде иҷода пересадка шид. Ҳама в курси аст. Автобустон маъқула эконом класс, автобуси кам бағалӣ. Не таъриф накун. Таъриф и автобус 4 сутка меравад, оли гемарой мешавад. Барои лучи таъриф накун. Барои ҳамин соқ саломат бара ба пеш падар модарта бирасона, барои мо як давлат аям. Ҳа мадарои сафед.